Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад боз якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав равон кардан ки мо қабул кардем пешкашро мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки бошад марамад сурат маълумотша дар WhatsApp имо рекунед, мо дар видео оянда фурӯш дар рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Бохтар, аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз шаҳри Кӯлоб, аз шаҳри Душанбе, аз ноҳияи Ёвон ва квартираҳои Душанбе, яъне квартираҳои фурӯшиам аз Душанбеи Ваҳдат ҳам ҳастанд. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ қадар хонаҳо дар корем, дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 176 дирам. Навор сар мекунем, маромад рафтем. То охираш тамошо кунем. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. Дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар ҷамоати Гулистон, деҳаи Ҳалқаҷар, тарафи Ҳазрати Мавлоно, аз роҳи Калон мегӯяд ҳамагӣ 300 метр дуртар. 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду дар хона кардагӣ аст ки як калидор ошхона баня, гирдаш маҳкам, обсвет ҳастай ва қайдасинки хона коробка аст. Дӯстон аз ремонтуш нопурра. Ду таххонача аст ки як баня, як ҳуҷҷатхона, як хонаи 11 метра ва подвалашкати ҳастай. Болош мегӯяд маналит дорад, метавонед ки ягон проекти дига кунед, маналит дорад. Бехошкати мисол арматур, фундаменташ қоидавӣ, тагош подвал, обсветчам ҳастай. Хоб, дастфирошро мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 155 000 сомонӣ, бо кадоме ки мегирад бо арзонтар ва муомилаи хубам мешавад. ҷои беҳтарида мегӯяд соҳибаш омада аз пеш бинед, маъқултон шуд, муомила ва савдо карда метиҳем. ду та рақамо аст ки ҳардушон номери дастӣ аст. Якум рақамо мегафон дастӣ, дуюм рақамо TCL ахираш 01 дастӣ ва сеюмаш TCL номери WhatsApp аст ки ахираш 00, инаш номери WhatsApp аст. ду номери дастӣ аташ 00 WhatsApp, метавонед ки аз ин номерҳо дига маълумотша гиред. Арзон ва савдо мешавад. Бештар маълумот аз соҳибашон маромад занг занед. Мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. Дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар ноҳияи Кушониён, дар ҷамоати Бӯстонқалъа гуфтага аст, деҳаи Орзуду, аз бозори Ҳоҷшариф камтар поёнтар тарафи сабзавоҷои хубдай. Хонаи дуошона ҳамагӣ 10 сотиқ замин маҳсулот дорад ки обшим 8 дар хона кардагӣ тайёр ки якта калидори 13 метра, як ошхона, як баня, як хухунӣ дар дуруни хона аст. боз дар берунша ҳамхали ошхона, баня, кухни отделни ҳастай. Ҳам дар дуруни хона ҳаста, ҳам дар беруни хона. Гирди хона полни худ маҳкам 150 намуд, 150 дарахтони мевадиҳанда дорад. ду намуд об дорад, ду намуд свет дорад. хобрӯи ҳавлиш битон кардагӣ. боз аста ҷои аловхона, мурхона, оғул, ҳамаи хел чизо ҳам дорад ки хона дӯстон бо ҳамаи чизои чорашкатӣ. Кондитсионер, телевизор, термис, ҳамаш пачка, ҳамашон ремонтҳои замонавӣ кардагӣ аст ки хонаҳош бениҳоят калон ва обшим комнатош хеле бисёр ки барои якчанд оила хеле мувофиқ аст. хоб, ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% дастфирошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 490 000 сомонӣ. боз муомила камтар дорад. бисёр баъд камтар муомила дорад, барое ки хона нархаш 700 тай не ки срочно мегӯяд масалан дигахе мошин чӣ мехаранд ба ҳамин хотир фурӯхтаст, яъне ки оилавӣ тарафи Москва мераванд. дӯстон азиз, хай бо вариантҳоятон пешниҳод кунем. агар ягон мошинои қиматтари созам бошад мегӯяд алиш мекунем, ё ки ягон вариантҳои квартирам бошад аз Душанбе, аз Қурғанай вариантҳои худтона пешниҳод кунед, алиш мешавад. Квартира аз Душанбе, Қурған ё ки ягон мошинои созтар. хай барои ягон вақт омадаам мисол ягон меҳмонӣ шудам, хел квартира гирифта мемонам. бо дар берунша хонаҳои временкам дорад. 490 аст, бо камтар дига мегӯяд муомила мекунем. Якум рақамошон аст Вавилон кор мекунад, дуюм рақамошон Мегафон аст, инашам кор мекунад. дар ҳар ду рақамошон WhatsApp пайваст дорад. агар ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳед фаҳмида, дар ҳамин рақамошон занг зада WhatsAppшо нависен, ҳамаи маълумотша фаҳмида метиҳанд. ҳамаш ремонтҳои замонаи хонаи дуошона дар поёншам хона дорад. хай таъриф намекунем, бисёр маромад занг занед, ба шумо дигаша фаҳмида метиҳанд. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. баъдон қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дар деҳа ё ки ҷамоати Бӯстон як гуфтага аст. соҳибшона медонам деҳа мешавад ки ҷамоати Бӯстон як ноҳияи Ёвон. хонаи дуошона
ҳамагӣ 6 сотиқ замин астае ки 6 дар хона кардагия дӯстони азиз ки 2 та калидор ошхона баня дурун шуда гирди хона маҳкам дарахтони мевадиҳанда обсвет даврӯзаи нав дар тирезаҳои нави пачка часпондагия. Хона проекти нав катеса ки тирезаҳош ҳама часпонда бо дар пӯншам хеле ошхона баня хоначам хеле временка дорад. Дастирошона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 350 000 сомонӣ бо кадоме ки мегирад арзона мешавад. 350 000 сомонӣ муомила ва савдош дар назди хона. ин ҳамин рақамошон аст номери Россия пайвастиани кор мекунад ва дар ин рақамошонам имо ватсап ҳардуш пайваст астай. ноҳияи ёбон бустон 1 да. агар ягон маълумотои камбудӣ боша ягон маълумотшо нафаҳмида бошен дар ҳамин рақамошон дар ватсапшон нависен ё ки занг занем ва шумо ҳамаша фаҳмода метиҳад. ҳамаи шартош мо инам хеле проект хай баъзе ранг бориш мондаги аст ки худатон мекунем. бештар маълумот аз рақамошон. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар бозорчаи гулистон гуфтага аст соҳибҷои беҳтарин даҳед. духонага квартира аст ки дар чорум ошина қарор дорад. доми 5 ошина 45 квадрати метр. бо обсвет ҳаст дӯстони азиз обша уже ҳамсоя гузарондагӣ аст фақат шумо обша пайваст мекунен. хона ремонтш под абои тайёр аст. пол ламинат аст калидор фигура кардагӣ аст. хона обшин бо сифати баланкати ҳамаш тайёра ки фақат ҳамин абоиша падбират мекунед ки мувофиқи худатон абоиша мечаспонед тамоме дора зиндагӣ мекунед. ҷои беҳтарин дай ҳамаш пад абои ҳамаш ремонти беҳтарин кати. фақат чӣ мегирен абой мегирен мебелои мақолотона мегирен медорен зиндагӣ мекунед. обша фақат яъне ки пайваст кардан накунед. ҳамсоя уже зиндагӣ доран уже ҳамашон 100%. фақат шумо обтона пайваст мекунед ва абоитона мезанед зиндагӣ мекунед. дастирошона мегӯяд мефурӯшед бо нархи 220 000 сомонӣ бо кадоме ки мегирад арзонтара мешавад. якум рақамошон аст билайн кор мекунад. дуюм рақамошон мегафон аст инашам кор мекунад. ҳар ду рақамошон 24 соат кор мекунад. одамоне ки наличӣ мегиранд муомила ва савдо яъне ки дорад. марамат бо як бор дига бештар маълумотша аз соҳибашон гирем. дӯстони азиз шумо агар ҳамхай рекламаҳои квартира замин хона мошин ягон техника ягон маҳсулот кадом намуди реклама ки бошад марамат роҳӣ кунен мо дар видеои оянда фурӯшда яъне эълонда мегузорем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. панҷум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст бародарон қарор дорад дар шаҳри кӯлоб дар қишлоқи тиллоӣ гуфтага аст кӯчаи Умари Хайём. шаҳри Кӯлоб кӯча яъне ки қишлоқи тиллоӣ кӯчаи Умари Хайём. ҳамагӣ 7 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 3 дар хона кардагия дӯстони азиз ки як калидор як ошхона баня боз як ҳама аз дига сайн калон гирдаш маҳкам пеши хона навес дар тирезаҳои нав. хона тайёра барои зиндагӣ кардан медорӣ фақат зиндагӣ мекунӣ. дастирошона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 210 000 сомонӣ бо арзонтарам мешавад ё ки ба квартирам алиш мекунад. агар ки шумо квартира дошта бошен вариантҳои алишӣ ба квартирам дорад. ду та рақам аст ки ҳар ду рақамошон кор мекунад. ҳар ду рақамошон вавилон аст ки метавонед аз ҳамин рақамо дига маълумотша гиред. ҳам фурӯшӣ ҳам яъне ки алишӣ калидори калон кухни ванна дар дурунаш ва 7 сотиқи дига замин. маълумот хай кадометон ки мехарен арзон мешавад бо кадометон ба квартира алиш мекунед ба квартира алиш мешавад. лайкора фаромӯш накунед гузоред ва силкаи навори моро дар кадом сайте ки метавонед подлисаш кунед. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. шашум квартираи фурӯшӣ аст бародарон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар пойтахт дар райони фирдавсӣ. духонага квартира аст ки дар 9 ошина қарор дорад. доми 14 ошина аст ки 57 квадрати метр. ду та лифт дорад. ошхона ҳоҷатхона ҳаммом каладовкаи калон ва ремонтҳои замонавӣ. дар дуруни квартира кондитсионер кухни гарнитур термос ва ғайраҳо мегӯяд қатъишо мегӯям метием яъне ҳисоб мехоҳад. ду та мегӯяд лифт дорад. хоб квартира дар 9 ошина духонага 57 квадрати метр. дастирошона мегӯяд мефурӯшем бо нархи 380 та бо арзонтара мешавад. ҳамаи шароитош муҳайё мегӯяд ҳуҷҷатош ҳастай хай намира рақамошон аст вавилон кор мекунад. дар ки ҷои душанбе ва фикр пеши коровона домои ам хеле тофтиста кадомтон ки мехарем дигар маълумотша мегирем. боз такрор мекунем ки 380 000 сомонӣ аст муомила ва савдош
дар назди квартира. Марама тамос гирифта бештар маълумота гирем. дӯстони азиз, мо рекламада мегузорем, агар ки шумо хона, замин, чизе ки дошта бошед, марама сурат маълумота дар WhatsApp имо рой кинед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи навбатӣ аст баъдром аз шаҳри бохтар аст ки шаҳри қуруғонтеппа дар назди гаи вилоятӣ гуфтагӣ аст, соҳибшо кӯчаи кайҳоновардон назди гаи вилоятӣ. духонага квартира аст ки дар чорум ошӯна қарор дорад, 45 квадрати метр. бо об свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, ванна бо чизи 4 мегаватт, дута телевизор, телевизорҳои плазма ва хобхолодильник, термос, кухни, гарнитур, гардероб, ҳамин чош қатиш меиста, яъне метия. ай наздикии вокзал, бозори нихи, гаи вилоятӣ, бозори ҳоҷишариф ва фаровонам қайд дур нестай. нархи квартира мега 240 000 сомонӣ аст, бо арзонам мешавад, вале рақамош аст мегафон кор мекунад. метавонед ки аз ин рақамо дига маълумотҳои пурраша гирем. дар комментария шумо бисёр хоҳиш кардем ки аз территорияи шаҳри бухтар квартира монед баҳри шумо заказҳои кадагитон. дӯстони азиз, фақат ҳамин дастгиртонро фаромӯш накунед, хоҳиш мекунем ки лайкҳоро гузорем фаромӯш накунед. агар ки чӣ намуд хонае ки ба шумо дар кор ки бошад дар комментария нависен, мо дар видеои оянда гуфтагии шуморо ҷудо карда видео карда баҳри шумо пешкаш мекунем. ҳаштум квартираи фурӯшии навбатӣ аст баъдром қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Гипразем гуфтагӣ аст тарафи 65 микрорайон. духонага квартира аст ки дар дуюм ошӯна қарор дорад, доми 4 ошӯна, 48 квадрати метр. бо об свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня. даруни хонаҳо мега евроремонт кардагӣ ҳаст, теғ паспорт дорад, шаҳри Душанбе, Гипразем, 65 микрорайон. нархи квартира мега 300, бо кадоме ки мегирад бо арзонтар ва муомила карда метиҳем. дӯстони азиз, дута квартира аз Душанбе буд, якта ай Ваҳдат, якта ай Қурған. ба кадометон ки лозим бошад рақамҳои ҳар як кадомашон наздика истаем. инашам рақамошон мегафон. нархи хона 300 бо арзон мешавад. марҳамат тамос гирем. хона ремонтҳои беҳтарин кардагӣ, хай термис ҳамихе чиё дорад. марҳамат тамос гирем. дар имрӯза наварам квартираи фурӯшӣ буд. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.